вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон Раҳим Саидзода дар нишасти матбуотии 26 июл ба рӯзноманигорон хабар дод, ки дар муассисаҳои таҳсилоти умумии кишвар айни замон норасогии 2670 омӯзгор ба қайд гирифта шудааст. ба гуфтаи ӯ, ин рақам ба охири соли таҳсили гузашта тааллуқ дорад ва мумкин аст ба оғоз шудани соли таҳсили нав тағйир ёбад. маълумоти дақиқ дар бораи миқдори омӯзгороне ки дар Тоҷикистон камчинанд пас аз 1 октябр маълум мешавад. бо мувофиқаи ҳукумат ба муассисаҳои таълимӣ 2170 донишҷӯи курси охири донишгоҳҳо, факултаҳои омӯзгорӣ сафарбар карда шуданд. ҳамаи онҳо ба кори муваққатӣ шурӯъ карданд, изҳор дошт ӯ. ҳар сол ба мо аз шӯъбаҳои маорифи шаҳрҳо ва ноҳияҳо дар бораи норасоии омӯзгорон барои соли таҳсили оянда хабар мерасад. баъзеҳо ба нафақа мебароянд, баъзеҳо ба рухсатии ҳомилагӣ мераванд ва ғайра. бо дар назардошти ин, мо ба хулосае омадем, ки ба мо 4300 омӯзгор лозим аст, шарҳ дод вазири маориф. аз Тоҷикистон рафтани омӯзгорҳо ин кам будани сатҳи маоши муаллимон дар мактабҳо аст. мутахассисон баронанд, ки норасоии омӯзгорон дар муассисаҳои таҳсилоти умумӣ бо сабаби музди пасти меҳнати омӯзгорон ба амал омадааст. маоши миёнаи омӯзгор дар Тоҷикистон аз 1200 то 1500 сомонӣ, 110-140 доллар мебошад. барои муқоиса, то моҳи октябри соли 2023 маоши омӯзгор дар кишварҳои минтақа чунин буд: Тоҷикистон 75-115 доллар, Туркманистон 180 доллар, Қирғизистон 200-350 доллар, Қазоқистон 300-680 доллар, Ӯзбекистон 300-820 доллар. дар 10 солаҳои охир ҳазорҳо одамони боистеъдод ва бофарҳанг кишварро тарк карданд. мутаассифона, то ҳол ин раванд идома дорад, ки натиҷаи он зарари бузурги маънавӣ ва зеҳнист, ки ба рушди устувори кишвар монеа эҷод мекунад. илова бар маоши ниҳоят паст, сабабҳои асосии фирори зеҳнҳо сатҳи баланди бекорӣ ва надоштани имконияти пайдо кардани кори шоиста ё шуғли судманд, вазнинии шароити корӣ, муносибати дурушти роҳбарияти муассисаҳо, набудани имконият барои пешрафти касбӣ мебошанд, гуфт собиқ роҳбари хадамоти муҳоҷирати Тоҷикистон ва коршиноси масоили муҳоҷират Анвар Бобоев дар мусоҳиба бо Азия Плюс. Вызывает большое сожаление, что молодое поколение и люди среднего возраста, имеющие ученую степень, интеллектуальный потенциал, тоже выезжают. ҳамзамон чанде пеш дар бораи расидани гурӯҳи нави омӯзгорони рус ба Тоҷикистон хабар дода шуд. онҳо дар доираи барномаи омӯзгори рус дар хориҷа дар ҷумҳурӣ фаъолият хоҳанд кард. дар ин бора дар нишасти матбуотӣ муовини аввали вазири маориф ва илми Тоҷикистон Ҷамшед Ҷуразода хабар дод. ӯ ёдовар шуд, ки ин як лоиҳаи муштараки вазоратҳои маорифи ҳарду кишвар мебошад. طبق این برنامه آموزگاران روس یک سال در مکتب‌های تحصیلات عمومی تاجیکستان فعالیت می‌کنند و به وطن برمیگردند. در برابر این ما با درخواست فرستادن آموزگاران بیشتر به جمهوری مراجعت کردیم. اظهار داشت جورزاده. Искренне признательны вам, уважаемый Эмомали Шарипович, за внимательное отношение к русскому языку в Таджикистане. барномаи омӯзгори рус дар хориҷа аз соли 2017 амалӣ мешавад. дар соли хониши 2023-2024 дар 15 мактаби таҳсилоти умумии кишвар 76 омӯзгори рус таълим медоданд ва дар соли оянда нақша аст, ки барои таълим додани хонандагони тоҷик зиёда аз 100 омӯзгори дигар ҷалб хоҳанд шуд. Работа с российскими коллегами для нас и большая честь, мы этим гордимся. Русская по национальности? Ксюш, ты русская? Ксения, ты русская? Не знаю, у меня мама таджичка, а папа русский.